Алло, Кор тамом, Пикас. Инҷо сӯхта истодааст. Ба мошинҳои оташнишонӣ хабар деҳ. Дастҳоя дардро набинад, она. Аммо дар ин ҷо як дӯсти дигари ман ҳам ин хабарро шунидан мехоҳад. Илтимос, як бори дигар такрор кун. Гурӯҳи мақомоти зидди террористон ва додситон ба хок яксон шуданд. Ҳамаашон тика тика шуданд. Нобакор, ҳайвони разил, туро мекушам. Бешараф, ҷавоби ҳамашро медиҳӣ. Ором шав, шераки ман. Ҳоло дар як ҳолате қарор дорӣ, ки маро таҳдид карда наметавонӣ. Бачаҳо, зуд бошед, зуд бошед, аз ин ҷо баромадан дар кор. Бачаҳо, тезтар бароед, тезтар. Мемдуҳ, оқои додситон. Хуб ҳастед? Ман хубам, сардорам, хубам. Сардорам, хуб ҳастед? Сардорам. Сардорам. Шумо хуб ҳастед? Сардорам, шумо хуб ҳастед? Хубам, хубам. Усмон, шумо зудтар дохилро тафтиш кунед. Мемдуҳ, ту чӣ хел? Бачаҳо, ёрӣ диҳед, ёрӣ диҳед, бачаҳо, тезтар, тезтар. Хайрият, ҳама сиҳату саломатанд. Ба мо чӣ шуда? Ба мо ҳамла карданд, оқои додситон. Шумо хуб ҳастед? Фикрам сарам осеб дидааст. Ниёзӣ, дарҳол ёрии таъҷилиро ҷеғ зан. Ҷеғ задем, дар роҳ аст. Ягон кас зудтар қувваи барқро бинад. Итоат, сардорам. Волкан, рафта бин. Бале, дар он ҷо будем. Вақте Ведатро савол медодем, ногаҳон як смс омад. Баромаданӣ будем, ки таркиш шуд. Бо як азоб наҷот ёфтем. Чӣ хел нома? Мошинро нигаҳ дор. Ба ту имкон дода будам, аммо ту ба ман хиёнат кардӣ. Бояд туро бештар мекуштам. Акнун умрат ба охир расид. Дигарҳояшро ҳам фароред, зудтар. Итоат, ҷаноб. Яъне фароед, тезтар, фароед, зуд. Барои Наҷиб сардор бисёр ғамгин шудӣ. Гап зан, Собит, гап зан. Нигарон нашав, коратро тамом мекунам. Баъд шуморо ҳам бо майлитоб назди Наҷиб равон мекунам. Намегузорам, ки дӯстонро аз якдигар ҷудо кунам. Ҳамин тавр не? Сардорам, як роҳгузар дидааст, ки ҳамларо аз бинои рӯбарӯ карданд. Зудтар рафта онҷоро бинед, наистед, зудтар. Итоат. Мемдуҳ, ту чӣ хеле рафта метавонӣ? Рафта метавонам. Зудтар, бачаҳо. Рафтем. Майлаш. Ниёзӣ, шумо Ведатро бубинед, фаҳмидед? Фаҳмо, саркомиссар. Биё, рафтем, бачаҳо. Майлаш, рафтем. Оқои дӯстон, мо шарофати ту наҷот ёфтем. Бо ман ягон алоқае надорад, оқои дӯстон. Маълум, ки ҳоло аҷаламон нарасидааст. Шукри Аллоҳ, ки саломат мондем. Ҳазорон бор шукр. Хез, хез! Ин қадар осон намемурӣ, йигит. То зорӣ кардан аз шатта мехӯрӣ. Туро зада маёб мекунам. Бекас, ба ту як чиз гӯям, гӯш мекунӣ? Бигӯ, бигӯ. Гӯш кун, перени мо 9 сола мешавад. Он кӯдак аз ту дида сахттар мезанад, мефаҳмӣ? Ту гӯё ки сила мекарда бошӣ. Агар ҳаминро ҳам задан ҳисоб мекунӣ, бекас, мисли як духтари ноболиғ зарба мезанӣ. СМС-ро ки равон карда бошад? Аниқ намедонам, аммо тахмин карда метавонам. Шахсе ки СМС равон карда, сардорам гуфта навиштааст. Ку занг зан, ки ҷавоб медиҳад? Саркомиссар. Алло? Салом, ман Наҷиб Йилмаз. Алло. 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 Ба ман аз ин телефон як СМС омада буд. Ба ин хотир занг мезанам. Наҷиб Йилмаз? Оғои Кубилай шумоед? Номи дигаратон Пикас. Маро ҳайрон кардед. Ба гумонам ки мисли ман не. Аз шунидани садоят бисёр ҳам шод шудам. Ба шӯъбаи мо ҳамла карданд. Ту бошӣ ба ман СМС равон кардӣ. Ба гумонам ки аз ту қарздор шудам. Дӯстон маҳз барои ҳамин рӯзҳоянд, Наҷиб. СМС-ро Пикас равон кардааст. Яъне чӣ хел? Намедонам. Аз телефон СМС рӯй кардед, а, саркомиссар? Йигит, ҳалолат буд. Модоме ки дӯст ҳастем, пас чаро фаҳмидан ин ҳамларо махфӣ нигоҳ намедорӣ? Бовар намекунӣ, аммо дар хобам дидам Наҷиб. Вақте ки бедор шудам, дилам сих зад. Гуфтам ки ҳар ҷо набошад, сари Наҷиби мо дар балост. Барои ин кора ташаккур. Дишаб ман ҳам як хоб дидам, гӯям бовар мекунӣ? Ту чӣ хоб дидӣ? Туро зери суол қарор додам. Гӯё ки аз амният чизеро пинҳон мекунӣ. Ҳай ҳай, як кор дорам, тамом карда бармегардам. Дар куҷоӣ? Вақте ки баргаштам занг мезанам, бояд хомӯш кунам. Бешарафи ҷоҳил. Худатро зирак мепиндорӣ, а? Ту бошӣ ҳамеша хоб ҳастӣ, Пикас. Чӣ хел фиреб кардӣ ман, Пикас? Акнун корат тамом шуд. Наҷиб сардор туро озод намемонад. Ҳей беақли нодон, ҳей ту ахмақ. Хайри! Хайри! Вой поям! Хайри! Вой поям! Хайри! Сазои адамӣ! Бешараф! Зурат ба ӯ расида? Мард бошӣ маро парон! Маро парон! Хайри! Ба ту мегӯям парон! Парон! Хайри, худо бахшд. Ором шав, шераки ман. Шаб дароз аст. Бисёр шата мехӯрӣ. Қувваатро беҳуда сарф накун. Боз дар ҷои шавқовараш намурӣ. Орзуямро ба бод надиҳӣ. Кани инҳоро баред, зудтар! Отиф, чӣ кор мекунӣ? Сардорам, бо ин таҷҳизоти инфиҷорӣ сару кор дорем. Мебахши занак, ҳоло ҷавоб дода наметавонам. Зудтар барои ман макони ин СМС равон кардаро муайян кун. Сардорам, айни ҳол хеле ҳам мушкил аст. Отиф, гуфтам ку як кор карда муайян кун. Бисёр ҳам зарур аст. Итоат, сардорам, лекин каме вақт зарур аст. Майлаш. Монда набошед, бачаҳо. Ташаккур, саркомиссар. Аз ин ҷо ёфтед? Бале, саркомиссар. Ягон чизро муайян карда метавонед? Изи ангушташро гиред, рақамҳояшро гиред, агар лозим шавад мепурсед. Итоат, саркомиссар. Алло, сардорам, силоҳи калон ёфтем, аммо каме аз ҷои воқеа дуртар. Не, ягон пай намеёфтем. Аз камераҳо ҳамаашро мебинем. Аҳа, майла, сардорам, ташаккур. Саломатии захмдор чӣ хел аст? Бисёр захм бардоштааст, хунаш зиёд рафт. Ташаккур. Саломатии захмдор чӣ хел аст? Бисёр захм бардоштааст, хунаш зиёд рафтааст. Ба беморхона хабар медиҳам, зуд ҷарроҳихонаро омода кунанд. Гурӯҳи хунашро муайян кардед? Дар ҳуҷҷатҳояш сабт аст. Марказ, марказ, маро мешунавед? Дар ин ҷо бемории вазнин аст. Дарҳол ҷарроҳихонаро омода кунед. Ба ту кӣ хабар дод, Рано? Аз беморхона занг заданд, гуфтанд, ки бемор шудааст. Худоё парвардигор, ба Мемдуд занг задӣ? Занг задам, ҷавоб намедиҳад. Наҷиб ҷавоб намедиҳад. Ана, ба фикрам, мошини ёрии таъҷилӣ меояд. Дар даруни мошин кӣ бошад? Дар даруни мошин кист? Падар, падар, ба шумо чӣ шуд, падар? Кани роҳро кушоед. Захм бардоштааст аз чандин ҷояш. Хонум, захмаш вазнин аст. Хонум, захм бардоштааст аз чандин ҷояш. Иҷозат диҳед, дарҳол ба ҷарроҳӣ бурдан дар кор. Илтимос, иҷозат диҳед. Рано, духтарам, ором шав. Ором шав. Роҳ диҳед, гузарам. Падар, падар, илтимос, чашматонро кушоед. Падар, Рано, инҷо биё. Падар, падар, ана дидед, апа, бо падарам чӣ кор кардам? Охир ӯ гуфта буд, ки ӯро мекушам. Гирья накун, ҳамааш мегузарад. Нигарон набош, сиҳат мешавад. Падарат сиҳат мешавад, духтараки ман. Гӯш мекунам. Чӣ шуд, Рано? Ба ман занг зада будӣ? Бале. Ту гирья мекунӣ? Падарам, Мемду падарамро. Рано, Рано, хуб ҳастӣ? Чӣ шуд ба падарат? Ба ман деҳ. Рано. Алло. Рано. Алло, Мемду, ман Ҳунер. Чӣ шуд, апай Ҳунер? Дар куҷо? Дар беморхона, Мемду. Суҳаро теғ зада. Чӣ? Саломатиаш чӣ хел? Он қадар хуб не. Дар кадом беморхона? Дар беморхонаи Умрония. Майлаш, майлаш, апа, ман ҳозир меоям. Апа, доктор, падарамро наҷот диҳед. Аз дастамон ҳар чӣ ояд мекунем, нигарон набошед. Илтиҷос мекунам, ӯро наҷот диҳед. Ором шав, он табиб корашро кунад. Нишин. Чанд бор ба ӯ гуфтам, бо Наҷиб сардор гап занед, якравӣ накунед. Агар дар вақташ маслиҳат мекарданд, ҳоло ин ҳодиса рӯй намедод. Сардорам, сардорам. Чӣ шуд, Мемду, дастгир кардед магар? Не, сардорам, додситон Соҳа дар беморхона ӯро захмдор карданд. Чӣ гуфтӣ? Мурдааст? Не, лекин бисёр вазнин аст. Рано ва апаи Ҳунер дар беморхонаанд, ҳозир занг заданд. Эй худоё, ҳаминаш намерасид. Якравӣ кард, натиҷааш бояд ҳамин мешуд. Иншоалло, ки наҷот меёбад. Иншоалло. Сардорам, сардорам, ҷои телефонро муайян. Хайрият, ки як хабари хуш. Мемду, ту ба беморхона ба назди Рано рав, ман бошад рафте Пикасро мекобам. Майлаш, сардорам, баъд гап мезанем. Отиф, зудтар Ниёзиро ба назди ман равон кун. Гӯӣ, ки бисёр кори зарур аст. Зудтар, зудтар. Хуб шудааст. Ҷаноб, оиди таркиш ягон пайро пайдо кардед? Ҳамкорони мо корро идома дода истоданд. Вақтамон кам аст, бо иҷозати шумо. Ба фикри шумо ин таркиш кори кист? Гӯш кунед, вақташ ки омад, масъулон ба шумо хабарро мерасонанд. Илтимос, иҷозат диҳед. Илтимос, каме ҳам бошад маълумот диҳед. Гуфтам ку, баъдтар, баъдтар мегӯем. Акнун маро иҷозат диҳед, иҷозат диҳед, хоҳиш. Иҷозат диҳед, роҳро кушоед. Хайре, поят чӣ хел аст? Бисёр дард мекунад, ба фикрам, каме пас беҳуш мешавам. Ту каме сабр кун, дарҳол ҷонатро надеҳ. Майлаш, майлаш. Суҳбататон тамом шуда бошад, масъалаи асосиро сар кунем. Каме ханда кунед, рӯй туруш накунед, пахши мустақим аст. Ба навор гир. Майлаш. Барояд ё ки ба меъдаат? Ба ман фарқаш нест. Бозиро вайрон накун, якеро интихоб кун. Пас ба шикамам. Чӣ хел фиреб кардам, а? Чӣ кор мекунӣ, Пикас? Дар ту нишоне аз одамият намондааст. Чизе ки мехоҳӣ гуфтан гир, кайфи маро намепаронӣ. Дар охир мисли падарат мурда меравӣ. Ба ман гӯш кун. Агар ҷасорати мардӣ дошта бошӣ, дастамро кушо. Мисли мард мезанем. Як ба як. Ҷасорат дорӣ? Ҷасорати мардӣ дорӣ? А, дорӣ? Нахоҳад ба ин тарсончак чунин пешниҳод кунӣ. Интизори навбат аст, шав, Собит. Чаро мезанӣ, бародар? Магар мо туро мезанем? Бас аст. Оғои писагор ягон хоҳиш дошта бошад, иҷро кунем. Ҳар коре мекунӣ кардан гир. Азоб кашанд. Кош ки мо ҳам дар он ҷо мешудем. Ҷаноб, мо ҳам раем. Йигитро як дуто мезадам. Маро як бор дастгир карда буд. Қасдамро мегирам. Бале, Миник, барои ту чӣ хизмат кунам? Масалан, дандонашро кан. Албатта. Бале, бале, дандонашро кан. Бо камоли майл. Барои ман дандонканак биёред. Хуб шудааст, ҷаноб. Исе, сабр кунед охир. Ин кори мост. Шумо чӣ ба мо тақлид мекунед? Ба худатон ягон шиканҷаи дигар ёбед. Одам бар ин, ҳа? Хайрӣ, гап назан. Охир вай ҳамин қадар ақлу ҷуръат дорад. Инҳо ҳатто корҳои давлатиро аз дур тамошо карда тақлид мекунанд. Медонӣ, ҳатто хунашон хуни одамӣ нест. Хунашон мисли нияташон ифлос аст. Ифлос. Ҳамин мешавад, ҷаноб? Мешавад, мешавад. Покиза нест. Дигар фикри покизагӣ инро намекунем. Ҳамин хел не? Барои ман фарқаш нест. Метавонед сар кунед. Ӯро дор. Даҳонатро кушо. Дарояд. Салом, Пикас. Ҳоло ҳам бо онҳо машғулӣ. Хайр, чӣ кор кунам? Ман аз кандани дандони ин кайф мекунам. Ман ба ваъдаам вафо кардам. Амниятро тарконда полис ва додситонро куштам. Ҳоло навбати туст. Инаш боз як аблаҳи дигар аст. Собит, ба фикри ман дар мо ҷоҳилону аблаҳон хеле ҳам зиёд шудаанд. Собит? Ба худо, мавсими онҳо акнун сар шудааст, йигит. Нигоҳ кун, ба куҷое ки дастатро дароз кунӣ, онҳо ба дастат меафтанд. Инҳо барои чӣ механданд? Наҷиб намурдааст. Намурдааст? Чӣ намурдааст? Ин бародар чолокӣ карда, пеш аз ту СМС равон кардааст. Ба ман гӯш кун. Чеҳраи маро хуб дар ёдат дор. Агар худо розӣ шаваду як бори дигар бо ҳам вохӯрем, маро ки дидӣ, яқин дон ки Азроилро дидаӣ, пас ба хафоят нигоҳ накарда гурез, фаҳмидӣ? Ин тавсияи ман аст ба ту. Пикас, инҳо шаби дароз ҳамин хел мелақанд? Зинда ба зинда дилатро канда назди сагон мепартоям, фаҳмидӣ? Ин гапро фаромӯш накун. Агар вохӯрем, ба хотират меорам. Хоб, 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 канист, айб аст. Ин аз они ман аст. Ман меравам. Аслиҳаро кай мегирам? Наҷиб ки зинда бошад, пас кори мо ҳоло тамом нашудааст. Аз ту як хоҳиш дигар дорам. Чӣ хоҳиш? Духтари додстон Суҳа Рано дарди сарамон мешавад. Яъне? Рано ва ҳуҷҷатҳои дар дасташ бударо гирифта ба амбори Дулулу биё. Аз он ҷо бошад силоҳро гир. Бесаброна интизорам. Аввал ҳуҷҷатҳо. Ҳаргиз нисбат ба Рано ягон фикри бад накун, Пекас, ҳаргиз! Эй, аҳмақи нобакор, зӯрат ба зан мерасад. Пикас, инҷо касе гап мезанад? Агар аз дасти ту ба пои Рано ягон хоре халад, Пикас, мурда бошам ҳам аз нав зинда шуда туро мекушам, маро фаҳмидӣ? То боздид, йигит. Аз номи ту ба Рано салом мегӯям. То боздид, Пикас. Боздид. Бале, дар куҷо будем? Даҳонашро кушо. Истед, саркомиссар. Сардорон, ба куҷо меравем? Силоҳатро бисанҷ, Ниёзӣ. Ба фикрам, ба ҷои хатарнок меравем. Нишон медиҳем, ки ракета партофтан ба бинои амният чӣ будааст. Офарин, офарин, дастат дардро набинад, бешараф. Як ҳафта шуд, ки аз дарди ин дандон хобам намебурд. Ба фикрам, дандони пусидаашро кандӣ. Ягон дандони сиҳаташро барои ман ёбед. Роҳонатро кушо. Тарафи чап, тарафи чап. Ҳоло зӯриам мекунӣ. Бисёр зарбаи хуб гирифт, дигар имкони хестанаш намонд. Метавонед мисли доварони боксчиён ҳисоб кунед. Маркази продюсерии «Ҳамсадо» тақдим мекунад. 17 ва 18 сентябр, соати 17, дар толори Кохи Борбад барномаи консертии идона, бахшида ба 20-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, таҳти унвони «Истиқлол», бо ширкати беҳтарин санъаткорони Тоҷикистон ва ҳамчунин дидорбинӣ ва суҳбати гуворо ва ширин бо панҷ нафар ҳунарманди силсилафилми дӯстдоштаи шумо, ҳомиён аз қабили Йигит, Ҳалима, Наҷиб, Менду ва Хайрӣ. 20 солаги истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон мубораки, дӯстони аст. Мо шуморо рӯзи 17 ва 18 сентябр дар Кохи Борбад интизорем. Чиптаҳоро аз кассаи Кохи Борбад бо нархи 20% арзон харидорӣ намоед. Телефонҳо барои маълумот ва дархости чипта: 907 50 28 28, 907 59 28 28, 907 79 28 28. Истиқлоли Тоҷикистон фархунда бод! Рано, чӣ хеле? Мемду. Падарат чӣ хел? Чӣ хел мешудам? Табиб ягон чиз нагуфт? То ҳол дар дарун аст. Наҷиб дар куҷост? Барои чӣ ӯ наомад, Мемду? Шумо намедонед, ки ба сари мо чӣ фалокат омад. Боз чӣ шуд? Ба амният ҳамла карданд. Чӣ? Наҷиб чӣ хел аст? Наҷиб чӣ хел? Ҳама хуб аст, нигарон набошед. Ба осонӣ наҷот ёфтем. Худоро шукр. Мемду, росташро бигӯ, Наҷиб хуб аст? Апа, хуб аст, баромада ба амният рафт, ба ҷои ҳодиса. Худоё, девона мешавам, ба худо, ягон рӯз маро мекушаду. Ҳамшира, падарам чӣ ҳол доранд? Илтимос, ягон Ором чиз бошед. гӯед. Як соат шуд, ки ягон хабаре нест, ягон кас чизе намегӯяд. Хонум, илтимос, ҷарроҳӣ давом дорад, ҳоли падаратон то ҳол хуб нест. Бас кун, духтарам, бас. Ба фикрам, Наҷиб сардор аст. Аз куҷо донам? Ана дарди сар. Зудтар рафта ба дарун хабар деҳ. Ба куҷо? Полис. Мебахшед, инҷо макони махсус аст. Иҷозатномаатонро нишон диҳед. Ҷаноб, ҷаноб. Чӣ шуд? Наҷиб сардор инҷост, ба дарун медарояд. Чӣ хел инҷо роҳ ёфт? Пикас, ҳоло ки вақт дорӣ, кори моро тамом кун, Пикаси разил. Пикас, ман ҳам як дандони пусида дорам. Ҳарсеашро ба ҷувол андохтам, пас ба баҳр партояд. Зуд бошед. Майлаш, ҷаноб. Чӣ хел баҳр? Ман шино карда наметавонам. Чӣ хел баҳр? Шино карда наметавонӣ? О, бисёр бад. Дар он ҷо чӣ гап, Пикас? Ҷаноб, бо сабабҳои техникӣ пахши мустақимро қатъ мекунем. Чаро қатъ кард? Оҳистатар. Рафтем. Хез аз ҷоя. Инҳоро ҷамъ кунед. Рафтем. Бандҳоро гиред. Гуфтам ку, пеш наро. Кӣ омад, Пикас? Наҷиб омадааст. Чӣ фурсати хубе фаро расида буд. Девонагӣ накун, Миник. Тамоми амният медонад, ки Наҷиб маро мекобад. Хуб шудааст, ягон чиз нест, ором шавед. Ниёзӣ, ба фикрам, ки ин бародарон то ақлашон ба ҷояш омадан иҷозати кофтан медиҳанд. Имкон нопазир аст, то як ҳафтаи дигар ба худаш биёяд. Мо корамонро ба ҳазур мекунем. Биё, рафтем. Помидорҳоро ба ин тараф монед, бодирингҳоро он сӯ, пусидаашро ҷудо кунед, боз айб нашавад. Хуб шудааст, ҷаноб. О, Наҷиб, ғофилгир кардӣ. Барори кор, дар ин ҷо чӣ кор мекунед? Бачаҳо, барои Наҷиб сардор чойи ширин биёред, зудтар. Ҳозир, ҷаноб. Кори мева ва сабзавотро сар кардем. Заминҳоямон иншолло ки хело бобаракатанд. Ана бубин. Даъватномаатро гирифта будам, ҳоло ҳам дер нашудааст. Агар ба ту мешуд, кайҳо боз заминҳоро мефурӯхтӣ. Мевагӣ ва сабзавот ҳам барҳам мехӯрд. Хато фикр мекунӣ, Наҷиб. Ману ту аз як саф ҳастем. Инро ҳеҷ наомӯхтӣ. Ҳар дуемон барои заминҳои ин ватан кор мекунем. Аслан ту хато фикр мекунӣ. Ману ту дар як саф нестем. Ту курпаша, ман шамол. Шамол курпашаҳоро дар гирдбодаш нест мекунад. Ман ба ту чӣ бадӣ кардам? Ман лоиқи ин суханҳои ту нестам. Дар ин ҳаёт муҳим он нест, ки чиро ту ҳақ меҳисобӣ, бекас. Фикр карданат ҳам муҳим нест. Муҳим танҳо як чиз аст. Муҳим он аст, ки шояд онро дар он дунё ту фаҳмӣ. Хок шуда мепӯсӣ. Баъд аз марг ягон чиз вуҷуд надорад. Хок шуда мепӯсем. Оё пӯсидаҳо боз як бори дигар мепӯсанд? Ман инро намедонистам. Аммо тавсияи ман ба ту ин, ки қиссаи маргро вақте ки саратро зери курпа кардӣ хуб фикр кун, пас мебинӣ, ки фикрҳоят дигар шудааст. Сардорам, дар замин нишонаи хун аст. Эй бародар, охир ин чӣ хел мешавад? Боз дар ин солу замон наход ки дар халта андохта маро ба об партоед. Ин чӣ хел мешавад? Шумо чӣ хел одамони ҷоҳилу қафомонда будаед? Охир як бор пурсед, ман шиновариро метавонам ё не? Як бор пурс, бародар. Хаб кун, Бен ҳам аз поям хун Хайри, ту мерезад. чӣ кор мекунӣ? Ака, охир ман вақтро гирифта истодаам. Ту чӣ метарсӣ, Хайрӣ? Чӣ метарсӣ? Магар дар даруни халта шино карда наметавонӣ, а? Хайрӣ, Хайрӣ, аз шумо як хоҳиш дорам. Маро аз ҳама охир партоед, хуб? Бисёр мехоҳам, ки шино кардани Хайриро тамошо Арбузро кунам. мепартоянд, ки тамошо мекунӣ. Илтимос. Эй бародар, охир Э, дӯст, охир ман нагуфта будам, ки маро аз ҳама охир партоед. Шумо чӣ? Ақл надоред магар? Намефаҳмӣ ту. Ин ба оби помидор монанд нест. Дар ин ҷо чӣ шудааст? Беэҳтиётӣ кардаанд. Дасти як бародарро дар зер кардааст. Ӯро ба беморхона равон кардем. Шуд. Хайр, Наҷиб, ман бояд равам. Ба Олмон бор фиристоданам лозим. Каниз, ба куҷо? Ҳозир тарбуз мекушем. Инаш боз чӣ? Бе иҷозати ман ба ҳеҷ ҷо намеравӣ. Ту чӣ кор мекунӣ, Наҷиб? Кани, шумо дар ин ҷо истед. Сардорам, пайи хун ба ин тараф меравад. Маро бароред, ака. Зора мекунам, илтимос мекунам, маро аз инҷо раҳо кунед. Ёрӣ диҳед, ёрӣ диҳед, ёрӣ диҳед, ёрӣ диҳед. Хайрӣ? Саркомиссар Йигит ва акаи Собитро ба баҳр партофтанд. Зуд бошед, наҷоташон диҳед. О, ҳаминаш намерасид. Зуд бошед. Римишаб, инро дор. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Йигит! Собит! Сардорам, ягон чизро намебинам. Ягон таршо ёфтӣ, Ниёзӣ? Не, сардорам, торик аст. Боз як бори дигар, Ниёзӣ. Оғои табиб, ҷарроҳӣ чӣ хел гузашт? Шукр ки хуб гузашт. Каме мушкил шуд, аммо падаратон наҷот ёфт. Хабари хуш. Худоро шукр ки наҷот ёфт. Худоро шукр. Чӣ хел захмдор шудааст? Теғ заданд. 6 ҷояш захмдор буд. Яктояш 1 сантиметр поёнтар аз дилаш буд. Агар ба дилаш мезад, имконнопазир буд. Кай ба худ меояд? Иншоаллоҳ саҳар. То ҳол дар таъсири наркоз мебошад. Ҳозир ӯро ба эҳёгарӣ мебарем. Барои ин корашон ҷавоб медиҳанд нобакорон, беномусон. Рано, бисёр хаста шудаӣ. Биё каме дам гир. Вақте падарат бедор шуд, бояд туро бо қувват бинад. Ҳамаашонро нест мекунам. Ҳамаашонро. Рано? Рано? Рано, чӣ шуд ба ту? Рано! Ҳамшира! Ҳамшира! Зудтар аз ҳуш рафт. Рано! Сардор, йигит куҷост? Як халта баровардам, намедонам. Мана дар он ҷост. Дар он ҷо, сардорам. Ана, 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 дар ин ҷост. Йигит! Зуд бошед. Зудтар. Сардорам. Саркомиссар йигит дар куҷоянд? Акай Собит! Акай Собит, зудтар! Зудтар, бароед! Сардорам, дастатонро диҳед. Зудтар! Зуд бошед. Биёед. Мебарорем. Дору додам. Каме хоб кунад, ба худ меояд. Ташаккури зиёд, ҳамшира хонум, ташаккур. Бечора Рано. Барои падараш як бор ҳам чеҳрааш хандаро надид. Чанд бор гуфтем, ҳамкорӣ кун бо мо. Қариб буд ки ӯро мекуштанд. Раноро ҳам хавотир кард. Хайр, чӣ кор кунад? Падараш аст. Ӯро партояд намешавад, фурӯшад намешавад. Духтари бораҳм будааст. Ҳатто барои ин хел падар ашк рехт, бисёр ғамгин шуд. Йигит, хуб ҳастӣ? Ба худо! Йигит! Йигит, ба худо! Сардорам, ман як нафаси сунъӣ диҳам? Он гоҳ вай зинда мешаваду ту мемурӣ. Сардорам, шумо худатон нафаси сунъӣ диҳед. Не, ман ин корро намекунам. Монем ки дар ин ҷо мурда равад? Зудтар, сардорам. Мо агар ғарқ шавем ҳам ба мурдан тан намедиҳем. Агар мурда равем, кӣ медонад ки аҳволамон, оқибати корамон чӣ мешавад? Худо медонад. Ба ту чӣ шуд? Вой, ман хеле сахт дард мехӯрад, сардорам. Йигит, биё туро ба беморхона барем. Худо, мурдан ҳам як амри сода будааст. Ними шаб ба об даромадам. Бисёр мехоҳанд ки моро дар ҷавониам қатл кунанд. Ин хел намешавад охир. Охир ин хел намешавад. Шумо чӣ кор мекунед? Ман намефаҳмам. Ин тавр намешавад охир, аз барои Худо. Мо ҳам тар шудем. Садоямон барояд магар? Толеи хайри баланд будааст. Ой, мемурам, модарҷон. Зудтар роҳ гардед. Аре, зудтар. Аре, тоқат кун, роҳ гард. Рафтем. Духтарам. Моро хеле тарсондед, падар. Кош ки мемурдам. Ман ҳаққи зистан надорам, духтарам. Ин хел нагӯ. Ана бинед, Худованд ба шумо як имконияти дигар дод. Муҳим он аст, ки зинда ҳастед. Ҳоло фурсати тавба кардан ҳаст, падар. Ман аҳмақ будам. Чӣ хел ба онҳо бовар кардам. Аз ин пас ман бо шумоям, падар. Мо қасосамонро аз онҳо мегирем. Якҷоя. Якҷоя. Ба ман ваъда диҳед, ки дигар аз гапи ман намебаред. Майлаш? Мошаллоҳ, ана бин, ханда мекунам. Падару духтар оштӣ шуданд, ба фикрам. Ин корҳо ин хел мешаванд. Ақлаш ба сараш зад, ба фикрам ба сараш зад. Э, Мемду, ман чӣ мегӯяму ту чӣ мегӯӣ? Ҳуҷҷатҳоро аз хона гирифтӣ? Бале, гирифтам, падар. Эҳтиёт кун. Дар он ҷо санадҳо ва маълумотҳое ҳаст, ки ҳамаашонро ба маҳбас мекашад. Шояд аз пайи ту бошанд, духтарам. Падар, онҳо бо ман ҳеҷ кор карда наметавонанд, чунки ман аз онҳо наметарсам. Рано, маро бубахш. Шуморо ҳамин одам ба об партофт? Не, вақте ки моро ба лаби об оварданд, ин ҷаноб дар он ҷо набуд. Ту ҳам ягон касро надидӣ? Одам бисёр буд, аммо ин одам набуд. Чуноне ки мебинед, ман бегуноҳам, Наҷиб Сардон. Акнун метавонам ки равам. Ту чиҳо мегӯӣ? Шахсоне ки йигитро ба об партофтанд, ягон бор надидаам, намешиносам. Ба задани хайрӣ бошад, ман ягон алоқае надорам. Онҳоро биёред. Ҳозир мефаҳмем. Ин одамро мешиносед? Не, намешиносам. Пешам надида будам. Аммо вақте ки шумо дар назди дар меистодед, ӯ дар дарун буд. Шояд аз дигар ҷо омада бошад. Якум бор мебинам. Майлаш. Модоме ки одамони моро ба баҳр партофта мурдаанд, ягон одами гунаҳгор намондааст, сардорам. Баёнотамонро навиштем. Тамом, акнун мо меравем. Меравем. Барои чӣ ин қадар саросима, йигит? Майлаш, бароед. Ғайр аз йигит. Тоқатам тоқ шуд. Шумо ҳам айнан мисли ман будед, оғои додситон. Меравем. بچه‌ها شما با کجا می روید؟ عاقبت این کارتان آنقدر خوب نیست؟ ما با عیادت خیری می رویم. انشالله که همین می شود. یک سوال دارم. SMS را با من تو روان کردی؟ گفتم که سردارم من دیشب پیکس را ندیدم. شما را جیغ میزنم. آمدم آقای دادستان. رفتیم. آنها رو باید یابیم. گوش کن ثابت، اول نزد رعنا می رویم. اگر در آنجا نیافتیم بعد آخر در کجا بودنش را میدانیم. رفتیم ثابت. بیمار را بسیار خسته نکنید خانم. حاضر میبرم. رعنا دخترم، پدر نمیخواهم به تو ضرری رسد. حال مرا دیدی، سالهای دراز دوست داشتم آنها را در یک میشه زدن مرا نیست کرده پرتافتند. اگر با دوستان این خیل معامله کنند آنجا تو رو میگیرم، بعد با واسطه تلویزیون نشون میدهیم. خاطر نشوید پدر، من باز میآیم. احتیاط کن. چه شد؟ باز یگان سخنی ناجا زد؟ نه، هیچ چیز نگفت. نگفت؟ پس برای چی عصبی شدی؟ پدرم رو قریب میکشتند اپای هنر. آنها همه همان رو نیست میکنند. ما همین خیلی نگاه کرده میایستیم. خیر چیکار کنیم؟ از دستمون هر چی آید میکنیم. یا رفته مثل راهزنها در سرشون پرونیم. من میروم. کجا؟ کار دارم. با کجا رعنا؟ چه خیلی کار بوده است؟ کاری او تمام نمی شود. در یک جای آرام نمی ایستد. خدایا پروردگارا، این دختر مرا کسلی سرطان میکند. جناب، یکی از آدمهای پیکس زنگ میزند. فوری بوده است. لبای چی؟ پیکاس دستگیر شد؟ ای وا، مایلش، من از پیش میشوم. شما او را تنها نگذارید. چی گپ شد؟ نجیب پیکاس را دستگیر کرده است. ای وای، انجمن بزرگ با شنیدن این خبر در غضب می شود. انیق ما رو این مراتب نیست می کند. این خیلی فکرهای بد رو نکنید. در حال با انجمن و خوردن لازم. رمزش رو گویید. روزی زاد روزی تو. اکنون کارتون تمام شد. Бале, интизор набудӣ. Кани пеш даро. Роҳгар. Рано? Рано? Рано, дар куҷое? Худоё, дар як дам куҷо гум шуд ин духтар? Ист, полис! Алло, ман саркомиссар Мемдор. Зуд ба ҳама хабар диҳед. Рӯзноманигор Рано Топалро рабуданд. Рақами мошин 34 ЯА 9549. Дӯстам, чӣ хабар? Касе Раноро рабуд. Эй худо, дер кардем. Барои чӣ дер кардед? Гап зан, барои чӣ дер кардед? Рафтем, собит. Ист! Зудтар. Ягон ҷой намеравӣ. Йигит, шумо чизро медонед. Хуб шудааст. Шахсе ки Раноро рабудааст, террористе бо лақаби Она аст. Ӯро ба як амбор мебарам. Маконашро медонед. Дӯстам, ту ба ин кор ҳамроҳ нашав. Мо ҳал мекунем. Чӣ хел кордор нашавам, ҷура? Чӣ хел кордор нашавам? Суроғаро гӯед. Майлаш, ҳамроҳи мо биё, аммо Онаро ба ту намедиҳем. Мебахши, ҷура, аммо иҷозат намедиҳам ки кори ғайриқонунӣ кунед. Чӣ хеле ки бошад, як бор хато кардам. Майлаш, танҳо якчанд соат ба мо медиҳӣ. Пас ӯро худамон ба амният меорем, вагарна бе ту меравем. Нигарон мабош, сиҳату саломат меорем. Ба шарте ки сиҳату саломат биёред. Майлаш, қабул мекунем. Тамом, қабул дорем. Рафтем, дӯстам, рафтем, зудтар. Аз куҷо медонисти ки инҷоро метарконанд? Акнун гап занӣ ҳам мешавад. Ман ҳамаашро гуфтам, дигар сухан надорам. Дароед. Ман адвокати оғои Кубилай. Муваккиламро бо кадом гуноҳ боз доштаед? Маро гӯш кун. Дишаб ба инҷо бо силоҳи зиёд ҳамла карданд. Муваккилатон бо ин кор алоқаманд аст. Инро исбот кунед. СМС равон кардааш аст. Наҷиб, хабари фиристодаро метавонӣ бо садои баланд барои мо хонӣ? Ба ин ҳам Ведат эътироф кард, Пикас. Дигар наҷот намеёбӣ. Беҳуда зур назан. Тез муваккили маро озод кунед, вагарна аз рӯи шумо шикоят мекунам. Рав, ба касе ки мехоҳӣ шикоят кардан гир. Аз сар деҳ маро. Даматро гир. Агар хоҳӣ ки аз инҷо зинда барои хомӯш шав, фаҳмидӣ? Фаҳмидам. Ҳозир ба ту нишон медиҳам. Телефонам занг мезанад. Иҷозат ҳаст? Марҳамат. Духтари Суа дар назди ман аст. Ту дар куҷоӣ? Ман каме кор дорам, дар берунам. Чӣ кор кунам? Кори ҳамавақтаро кун, худат медонӣ ку. Яъне ӯро паронам? Фаҳмо, майлаш. Бале, ҳамин хел кун. Қатъ мекунам. Чӣ илоҷ? Корҳои меваю сабзавот. Беҳудаву баҳуда занг мезананд, мебахшед. Муваккиламро барои кадом гуноҳаш гунаҳкор мекунед? Гуфтанӣ бошед, зуд гӯед. Барои як СМСи телефон ҳақ надоред ки ягон касро дастгир кунед. Баёноти Ведат гуфтани шахс бошад, вуҷуд ҳам надорад. Мо меравем. Дар ҳаётам мисли ту бар ин духтари якравро надида будам. То ин дам хуб тоқат кардам, ҳамааш тамом шуд. Аз рӯи ҳисоби кардаи ту тамом шуд. Чӣ хел? Як соли инсон баробари 7 соли сагҳо будааст. Дар кинофилмҳо дида будам. Аз рӯи ҳисоби кардаи ту тамом шуд. Тамом мегӯӣ? Ба фикрам тамом. Силоҳатро парто, полис. Шӯхӣ мекунӣ магар? Силоҳатро парто гуфтам, намешунавӣ? Ту силоҳатро парто, набошад ин зан мемурад. Дӯсти ман аз ту илтимос мекунад. Чӣ, намешунавӣ магар, а? Ин зан илтимосро намефаҳмад. Ман забони ӯро намедонам. Рано, хуб ҳастӣ? Хайрия, дар вақташ омадед. Худо аз шумо розӣ бошад. Ба Наҷиб сардор мегӯям, ки маро ба муҷадалаи зидди террористон вазифадор кунад. Барои чӣ, дӯстам? Ҳамроҳи Рано як кумитаи зидди террористон барпо мекунем. Эй, шумо раведа кунун. Ҳар чӣ маслиҳат кардем ҳамон. Мо каме кор дорем. Шумо чӣ кор мекунед? Ин зан маҳкум аст. Ҳамин хел немем ту? Мебахши, Рано, мо бо Мемду як шартнома баста будем. Рано аз они Мемду, ин бошад аз они мо. Бо ӯ каме суҳбати хоса дорем. Не, намешавад. Шумо аниқ ӯро куштан мехоҳед. Эй, ҷӯраҷон, мон ин занро мо мебарем. Дӯстам, алваъдаву дайн гуфтанд. Ту ба мо ваъда додӣ, мо ҳам ба ту қавл додем, ки ӯро бо дасти худамон ба амният месупорем. Мувофиқи ваъдаи гид сарашро мебарад, баданашро бо почта равон мекунем. Шӯхӣ мекунем, дӯстам, шӯхӣ мекунем. Бо ин зан як кори заруре дорем. Нигарон набош, ба ту ваъда медиҳем, ки ӯро саломат ба амният мерасонем. Ба ту боварӣ дорам, ҷура. Аммо агар ба ӯ ягон кор шавад... Гуфтем ку намешавад. Э, маро ҳам мисли худатон кардидам. Гӯш кунед, Наҷиб сардор нафаҳмад. Байни худамон майлаш? Майлаш, майлаш. То бозид, Рано. Парво накун. Ҳар вақте ки хоҳӣ саратро дар боло андоз. Нигарон набош, нигарон набош. Худои тавба, Мемду худаш чӣ гап аст? Равед, равед, равед. Роҳ гард, роҳ гард, Рано, роҳ гард. Савол надеҳ. Як дақиқа. Қариб буд, ки ҳуҷҷатҳоро фаромӯш кунам. Ин кори кардаат зидди қонун мебошад. Э, Рано, боз ту сар кардӣ? Вақте ки ягон ҳодиса ба сари ту ояд, ман маҷбур мешавам, ки қонунҳоро шиканам. Ҳамааш айби ту аст. Айби ман ба ман чӣ алоқа дорад? Бисёр алоқаи зич дорад, хонум. Ваъда деҳ, ки дигар намекунам. Ваъда деҳ. Майлаш, ваъда медиҳам. Як бори дигар намекунам, аммо ваъда додӣ. Акнун роҳ гард. Ана ин ҳуҷҷатҳоро бурда ба Наҷиб сардор медиҳем. Хайр, охирин бор ба ту чӣ тавсия дода будам, ба ёд дорӣ? Агар маро зинда бубинӣ, бояд чӣ кор мекардӣ, ҳа? Фикр мекунӣ, ки аз ту метарсам? Бояд чӣ кор мекардӣ, мегӯям? Айб аст, нахуд ки ту ба зан даст бардорӣ. Чӣ хел зан, Собит! Ӯ магар зан аст? Ӯ шарафи инсонӣ ҳам надорад, ҳатто ба қадри ҳашарот ҳам нест. Ку гап зан ба ман, фаҳмон корҳоятро, гап зан мегӯям. Он ракетаро ба бинои амният ту партофтӣ? Партофта бошам, хуб кардам. Чӣ шудааст? Гӯш кун, ба ту мегӯям, ки одам бар ин гап зан, одам бар ин гап зан, ба хубӣ сухан кун. Ман шахси асабиям. Мо ваъда додем. Маро маҷбур накун, ки ваъда хилофӣ кунам. Ба сарат мепаронам, туро пора пора мекунам, мефаҳмӣ? Пора пора мекунам. Парон. Беҳуда маро гирифта ба ин ҷо овардӣ, Наҷиб. Доим ба ту мегӯям, ман кадом вақте ки хоҳам меоям, кадом вақте ки хоҳам меравам. Ту аз онҳо шукргузорӣ кун. Аммо як рӯз ба наздат бо ҳуҷҷатҳое меоям, ки ҳатто худат дар ҳайрат меафтӣ. Иҷоза диҳед, рафиқон, иҷоза диҳед. Рафтем. Ба ман занг зан, Наҷиб. Рафта як ҷоя моҳӣ мехӯрем. Акай Наҷиб. Сардорам, ӯ ба куҷо меравад? Маҷбур ӯро раҳо кардем. Акай Наҷиб, ана ин ҳуҷҷатҳоро аз падарам гирифтам. Ба шумо овардам. Дар ин ҷо ҳамаи ҷиноятҳое, ки Писагор ва Кая Миник содир карданд, ҷамъ оварда шудаанд. Оғои Кубилай, таклифи ташкилии моҳиро фикр кардам. Рафиқонро мегӯям, ки 2 кило моҳӣ гиранд. Дар ин ҷо бирён мекунем. Чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Бо ман биё. Як ҷоя мебинем. Вобаста ба якчанд сабаб шуморо ба ин ҷо ҷеғ задам. Аввал ин ки мисли Туркия давлати Полония ҳам бо қувват шуда истодааст. Аз ин сабаб тайёраи раиси ҷумҳури онҳоро таркондем. Боварӣ дорам, ки муддати дароз аст, ки ин сарвазирро нобуд карда натавонистед. Яъне ин суиқасд буд? Ба фикри ту ин хел набуд, Писагор. Бояд мо аз ин амалиёт дарс гирем. Чӣ гуфтӣ? Чӣ хел? Мо қариб дар 20 суиқасде, ки алайҳи сарвазир кардем, муваффақ нашудем. Ин амалиёти ҳавоӣ ба ман илҳом дод. Шояд ки мо ҳалли масъаларо дар ҷои хато ҷустуҷӯ мекунем. Шояд бо зарбаи тиллоие, ки дар ҳаво мезанем, рӯҳи муқаддаси Эркинкондуро шод кунем. Ҷаноб, садамаҳои тайёраҳо кори шоистаи гурӯҳи мо ва муттафиқони мо буда, ин гуна амалҳоро ҳамеша махфӣ мекунанд. Инро шумо аз ман дида хубтар медонед. Тайёраҳои вазир Зиёулҳақро дар Покистон, сарвазир Адан Мендересро дар Лондон ва генерал Ашраф Битлисро дар Анқара зада афтондан нишонаҳои ин мебошанд. Бо иҷозати шумо, илова бар ин, дар садамаҳои тайёра каме ҳам бошад, эҳтимоли наҷот ёфтан аст. Мендерес дар Лондон тасодуфан наҷот ёфт, барои он ки тайёра ба болои дарахтон афтид. Баъд аз ин Мендерес гӯё ки қаҳрамон шуд. Ба ҳар ҳол якчанд моҳ баъд инқилоб карда, ӯро ба дор овехта аз ӯ халос шудем. Баъд аз сарвазир Озал бо ҷасуртарин сарвазир рӯбарӯ мебошем. Ҷасорату далерии ӯро, ки бо Еркинконду бозӣ мекунад, бо тайёрааш якҷо ба чуқуртарин мавқеи замин гӯрондан аст. Коре кардан дар кор аст, ки як зарра аз порчаи тайёра ба замин наафтад. Яъне агар тайёраи мо дар рафти сафари Русия таркад, бо як тир 2 нишон мезанем ва ба мақсад мерасем. Бале, ин масъалае мебошад, ки бояд ҷиддӣ фикрашро кунем, Писагор. Лаббай? Чӣ? Не, ҳамаи ҳуҷҷатҳо? Майлаш, майлаш. Писагор инҷост. Ман он тарафашро мебинам. Ҷанобон, хабари бисёр бад. Чӣ шуд? Полис ҳамаи ҳуҷҷатҳои додситон Суҳарро ёфтааст. Боз ҳамаамон дар зери хатар қарор дорем. Пас чӣ кор мекунем? Роҳи дигар надорем. Беҳтараш ин сарзаминро зудтар тарк кардан лозим. Оҳ, Суҳар, оҳ, моро сӯзондӣ. Рафиқон, дар ниҳоят шахсеро бо тахаллуси Писагор, ки яке аз болҳои асосӣ буда, душмани рақами 1 аст, пайдо кардем. Таваҷҷӯҳ кунед. Мана номаш Текин Батанай. Инро шумо мешиносед. Мутахассиси корҳои стратегии Еркинконду Кая Миник. Ин бошад бо ҳуҷҷатҳои қалбакӣ дар беморхона хобида буд. Номаш Ҳозирол, яке аз узвҳои асосии Еркинконду, дар соли 2011 худашро ҳамеша номзад ба раиси ҷумҳур шуданро эълон мекард. Акнун, Наҷиб сардор, навбати шумо. Тибқи ҳуҷҷатҳое ки оғои Суҳа ба мо додааст, маълум аст, ки Эркинконду дар суди олӣ дӯстони бонуфузу пурқувват доранд. Нақша доранд, ки ҳамлаҳои асосиро аз он ҷо оғоз кунанд. Агар мо чӣ коре ки кунем, дӯстони онҳо аз дарун кори моро барбод медиҳанд. Ин ба ҳама маълум аст, аммо то ҳол исбот нашудааст. Лекин ҳоло шахсиятҳои асосии онҳоро мо медонем. Ин Фоат Тосунер, ин судья Орҳан Качан, ин бошад ташкилкунандаи як маслак, собиқ сардоре, ки ҳамеша додувой мезад, Эмин Оғо Пошоҳ. Муддати дароз буд, ки аз пай онҳо медавидем. Акнун ҳамаи онҳо дар зери назорати мо. Дар дастамон барои дастгир кардани онҳо ҳуҷҷатҳои зиёде мебошад. Ҳоло кор ба ҷое расидааст, ки ҳамаи онҳоро дастгир карда ба ин ҷо биёрем. Хуш, ҳама омодаанд? Омодаем. Вақте ки оғои мудир ояд, амалиётро оғоз мекунем. Оғои пешво, ин масъалаи давлатро тарк кардан аз куҷо баромад? Акнун дер шуд, писагор. Полис барои амалиёт кайҳо боз омода шудааст. Набошад, ба куҷо меравем? Ба макони дур. Пикасро нияти баровардан доштем, боз шуморо аз даст надиҳем. Дар Бразилия хоҳар дорам, ба назди ӯ меравам. Пас ман ба Русия меравам. Маро ягон кор карда наметавонам, барои ин ки беморам. Ту ҳам дар ягон ҷо пинҳон шав. Барои ман Амрико бисёр хуб мешавад. То ҳол дӯстони бисёр дорам дар он ҷо. Хезед, вақтатонро сарф накунед. Тарки ватан кунед ва аз ман мунтазири хабар шавед. Майлаш, пас мо зудтар меравем. Тамошобинони гиромӣ, имрӯз дар амният ҳодисаҳои ҷолиб шуда истодааст. Собиқ вазифадори давлат Кубилай Шоҳин дастгир шудааст. Илова бар ин, тибқи хабарҳои амният, ҳуҷҷатҳои оид ба Эркенконду ёфт шудааст. Давид, давид, шитобед. Ҷаноб, гӯё ба амният якчанд ҳуҷҷатҳои муҳим омадааст. Ягон чиз гуфтанӣ ҳастед? Каме сабр кунед, рафиқон. Хабарҳои лозимаро баъдан медиҳем. Хуш омадед, оғои мудир. Хуш бошед. Наҷиб сардор куҷост? Дар боло, дар утоқи вохӯрӣ, оғои мудир. Салом, рафиқон. Салом, сардор. Салом, оғои мудир. Хуш омадед, оғои мудир. Хуш омадед, оғои мудир. Оғои додситон, хабарҳои охирро шунавем. Оғои мудир, ҳуҷҷатҳое ки аз тарафи додситон оғои Суҳа омадааст, тафтиш кардем. Бисёр ҳам далелҳои ҷиддиро дар бар мегирад. Рост? Чӣ ёфтед? Пикас зиёда аз 300 ҳуҷраи Эркинкондуро идора мекунад, ки асостарин тимҳои онҳо Атмача, Сиртлан ва Ханҷар мебошанд. Ҳамаи ҳуҷраҳо расмӣ буда, зери таҳхонаҳо силоҳҳои зиёдеро соҳиб мебошанд. Як дафтари махсуси Каяминик, ки ҳамаи робитаҳои махфии онро ошкор кардааст, рӯйхати силоҳбадастони махсуси Эркенконду буда, нақшаи суиқасд алайҳи Маҳмуд Турк ва Сармад Қаҳвачиро дар бар мегирад. Ва боз нақшаи суиқасд алайҳи се вазире, ки якчанд рӯз пеш рух дода буд, дар ин ҷо зикр шуда, ки кори Эркенконду мебошад, оғои мудир. Чиҳо мегӯед, рафиқон? Инҳо хеле кори ҷиддианд. Мутаассифона, ҳамин хел аст, мудирам. Истед, то ҳол тамом нашудааст. Аз даруни ҳуҷҷатҳо боз нақшаи амалиёти гурӯҳи Эркенконду ва рӯйхати аъзоён баромад. Баъд аз инқилоб нақша доштанд, ки додситони кулро худашон интихоб кунанд. Додситони кул мегӯед? Бале. Барои баъзе аз сиёсатмадорони ватанро хоин эълон карда, онҳоро ҳабс карданд. Ҳатто рӯйхати онҳое, ки баъди инқилоб дар маҳкамаву додситониву адлия вазифадор ҳастанд, аллакай маълум мебошад. Майлаш, кори лозимаро дар ҳол оғоз кунед. Ҳамаи вазифа ба дӯши шумост. Ман аз додситони кул ҳуҷҷатҳои лозимиро аллакай гирифтам. Хуб, Наҷиб, зудтар корро сар кунед. Рафиқон, рафиқон, зуд бошед, меравем. Ҳама баъди 5 дақиқа тайёр шавад, ба амалиёт меравем. Сардорам, ман ҳам равам? Медонам, лекин Майлаш, Мемдух, ту ҳам рав. Акнун сари вазифа мебошӣ. Ҷавобашро ман медиҳам. Ҳамаи кори туро худам тахт мекунам. Ташаккур ба шумо. Зудтар, бачаҳо, зудтар. Дар охир коре ки интизораш будем омад. Иҷозат? Ин маротиба месӯзем. Чӣ кор кунем? Ба куҷо равем? Ҷаноб, хабарҳои шунидаам рост аст? Даматро гир, Асад! Мо бояд зудтар равем. Аз куҷо чӣ хел мегурезем? Мисли мурғи парканда шудаӣ. Бояд ҳалли масъаларо ёбем, вақтро бурд кунем. Кая, ба фикри ту ягон кас меояд? Ягон шахси боваринок? Ба тайёра савор шуда наметавонем. Кани як фикр кунам. Киро гӯям? Ба кӣ гӯям? Фикр накун, зуд ёб. О на, бале, киштиҳои онҳо бо роҳи махфӣ ба Юнон рафта меоянд. Ба онҳо муроҷиат кунем, шояд ба мо кӯмак кунанд. Ту то кай хомӯш меистӣ? Оё боз каме дигар шаллоқ хӯрдан мехоҳӣ? А? Ба ту ки супориш дод, ки либосҳои полисро пӯшида ба одамон тир паронӣ, а? Гап зан! Гап зан мегӯям! Пикас. Пикас фармуд. Барои чӣ? Мо шартнома доштем. Бо силоҳ таъмин мекард. Бинои амниятро ту таркондӣ, а? Ҳамин тавр? Бале. Мебахшӣ, йигит, ман ин занро зинда намемонам. Ин хел намешавад, Собит. Ваъда додем. Ваъда додем. Мард як лафз дорад. Шахсан ман қасдамро гирифтам. Хуб ӯро задам. Рости гап, ман ваъда надода будам. Агар ту ваъда дода бошӣ, фикр кун, ки ман ҳам ваъда додам. Бубин, ба мо занг мезанад. Вай, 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 вай. Писагор занг мезанад. Як чиз гӯям, ман ҳам ваъда дода будам, вале баъзан хотираи ман мисли моҳӣ аст. Фаромӯш мекунам. Одам бар ин ба ӯ сухан мекунӣ, фаҳмидӣ? Медонам, ваъда дода будам, лекин маро ваъда хилоф накун, фаҳмидӣ? Вагарна мағзи саратро пош медиҳам. Лабай, оғои Писагор. Она, маро хуб гӯш кун. Полис аз пайи мо мебошад. Бояд аз ин ҷо зудтар равем. Ба куҷое ки бошад, барои рафтан розӣ мебошем. Маро фаҳмидӣ? Фаҳмидам. Шумо чанд нафар ҳастед? Ман ва 3 нафари дигар, ҳамаги 4 нафар. Майлаш, ман ба одамҳои худамон хабар медиҳам. Як киштӣ тайёр мекунам барои шумо. Юнон меравед? Аляска ҳам меравем. Моро аз ин сарзамин зудтар барор. 1 соат пас дар Анадолу вомехӯрем. Майлаш, баъд гап мезанем. Бояд хомӯш кунем. Ҳоли Писагор бисёр бад аст. Писагори бузург мисли муш сӯрохии мувофиқ меҷӯяд, а, Собит? Бисёр хуб. Аммо ҳоло чӣ кор кунем? Ин занро бурда ба полис супорем. Бале, аммо аввал Писагорро ба муаккалони дӯзах месупорем, баъд чораи инро мебинем. То вохӯрӣ бо Писагор ба мо лозим мешавад. Ҳамаашро ҳал кардам. 1 соат пас киштӣ аз Анадолу ҳаракат мекунад. Ман бояд ба занам хабар диҳам, набошад хавотир мешавад. Ҳоло занатро як гап гуфта будам, хавотир мешудааст. Гӯё ки ҳозир вақти занкалони ту мебошад. Мо дар ғами ҷони худамон мебошем. Асад, омодаем. Аз шумо 10 дақиқа хоҳиш мекунам, ҳуҷҷатҳои махфиро ҷамъ кунам. Чӣ хел 10 дақиқа, Асад? Полисҳо ин замон ё замони дигар меоянд. Ҷаноб, ягон маълумот диҳед? Тамошобинони гиромӣ, гурӯҳи зидди террористон. Хабарҳо бисёр ҳам ҷолиб шуда истодаанд. Ҳоло бошанд мебароянд. Маълум аст, ки боз чанд нафари дигарро дастгир мекунанд. Мақомот то ҳол ягон хабаре надодааст. Зудтар, Асад, зудтар. Ман дигар интизор намешавам, бояд равам. Дар ҷоят ист, ҳозирол, дар ҷоят ист. Аз мо ҷудо намешавӣ, ҳамин ҷо мемонӣ. Тарсончи ки нобакор дарҳол мегурезӣ, а? Ҷаноб, доруҳоятонро меёфтам. Мон доруҳоро. Рафтем. Каяминик, шумо аз пеш рафтан гиред. Зудтар. Майлаш. Зудтар биё. Йигит, биё. Ниҳоят Писагор ба дастамон афтид. Ин дафъа ба сараш мепаронам, Собит. Фикр мекунам, агар ба полис супорем, Ин морҳо ягон сӯрохӣ ёфта боз мегурезанд. Ё ҳоло собит, ё ки ягон вақти дигар. Ман мегӯям ки ҳоло шавад. Чӣ қадар онҳоро куштем собит, лекин ин ҳаромиҳо тамом намешаванд. Собит, вақти он расидааст ки сари моро кӯфта нобуд кунем. Албатта, имрӯз бояд тамом кунем. Албатта, раҳм намекунем. Интиқоми сардорамро мегирем. Падарам дар қабраш дигар ба роҳат мехобад собит. Ман агар мурам, вале марги писагоро ки бубинам дигар ормоне надорам собит. Пас зудтар бош ҷӯраҷон. Рафтем. Солаги истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон муборак, дӯстони азиз. Мо суҳубуро дар кӯки борбад интизорем. Нӯшокиҳои хуштаъм аз ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Акваҷус, шарбатҳои Амиго аз меваҳои Тоҷикистон бо технологияи замонавии тетрапаки Шветсия. Нархи арзон, сифати баланду лаззати бебаҳо. Полис, инсо гузаред. Дасто болои сар. Болои сар. Либосонро хуб кунед. Дасто боло. Инҳоро баред. Дар инҷо чӣ гап аст, оқои Наҷиб? Аслан ба шумо чӣ шуд, Миникан? Ҳеҷ, корам буд, рафтанӣ будам. Ҳисобот надода ба куҷо меравед? Аз барои Худо, гӯё ки мо мегурезем. Наход ки чунин гумон кунед, а? Инҳоро гиред, гиред. Усмон, дастҳояшро банд. Тезтар. Бисёр наҷоб. Ҷаноб, полисҳо дар назди дар мебошанд. Э вой, сӯхтем. Аз дари махфӣ мебароем. Зудтар, зудтар. Ду нафар дари қафоро назорат кунед. Бо диққат шавед. Силоҳ ба дастон шояд бошанд. Ту бо ман биё. Мемду. Зудтар аз қафои ман биё. Зудтар, зудтар, меравем. Баред, баред уро. Баред уро бачаҳо. Меоянд, зудтар шавед. Чӣ кор мекунед? Чиро интизоред? Зудтар! Аҳмақхон, барои чӣ истодед? Зудтар шавед! Тезтар! Мемду, ин одам дар куҷост? Сардорам, дар ин ҷо як дар аст. Ист, полис! Ба куҷо рафтанд? Гап зан, гап зан. Ба фикрам мурд. Биё, Мемду. Шояд Каяминик донад. Шояд, сардорам. Зудтар, зудтар! Алло, она. Лабай, ҷаноб. Полисҳо ба идора ҳамла карданд, аммо ман гурехта натавонистам. Омада истодам. Дар он ҷо ҳама тинҷист? Ҳама тинҷ. Шуморо интизорем дар киштии ба номи Денис Башаран. Майлаш. Ко биё, ко зудтар биё, ман ба ту нишон медиҳам Денис Башаранро. Кани даро кушо. Ин писагор ба куҷо рафтааст? Ки? Маро гӯш кун. Ҳозир бо як забон сухан мекунам ки хуб мефаҳмӣ. Мо аз куҷо медонем? Мо ягон чизро намедонем. Ҳамин хел. Аммо ман як чизро медонам. Имрӯз ба амният ҳуҷҷатҳои аҷоиб омад. Дар даруни ҳуҷҷатҳо оиди ту маълумотҳои махсус мебошад. Аз ин гуна сафсатаҳо шиками ман сер шудааст. Она. Она як соат пас аз Анадолу Фенер бо киштӣ онҳоро мегурезонад. Ташаккур, оғои Миник. Дар фурӯхтани инсонҳо ҳамеша уста мебошӣ. Мемдо, ту инҳоро ба амният бибар. Ман дарҳол меоям. Сардорам, сардорам, шумо танҳо наравед. То каҳан Топрак, шумо ҳам бо сардор равед. Кани бачаҳо, мо ба амният меравем. Ҳама бо мошинҳо савор шаванд. Савор шавед, меравем. Ниёзе, ту бо ман биё. جناب، نام کشتی چی بود؟ بشران. این زن در کجاست؟ در کجا بودن این زن را نمیدانم، اما کشتی آنجاست. مالش، تو میتوانی روی. اطاعت جناب. در اینجا. کاپیتان، کاپیتان، گذره، زودتر حرکت میکنیم. آنها در کجاست؟ میآید، میآید. انتظار او نمیشویم. زودتر حرکت کن. برای چی سراسیمه؟ سراسیمگی سوی اجل میبرد. ایستید. ایستید، نکشید. با تلفن بسیار خرسند صحبت میکردی. گوش کن، با تو شرطنامه میبندیم. به فکر من با شخصانی که پدرم را کشتند شرطنامه ببندم. من مثل شما مگر بیشرفم بیسرگار؟ اکنون میرویم ثابت. شما این طرف را نظارت کنید. اطاعت سردار. Маркази продюсерии Ҳамсадо тақдим мекунад. 17 ва 18 сентябр соати 17 дар толори Кохи Борбад барномаи консертии идона бахшида ба 20-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони «Истиқлол» бо ширкати беҳтарин санъаткорони Тоҷикистон ва ҳамчунин дидорбинӣ ва суҳбати гуворо ва ширин бо 5 нафар ҳунарманди силсилафилми дӯстдоштаи шумо ҳомиён аз қабили Йигит, Ҳалима, Наҷиб, Менду ва Хайрӣ. Чиптаҳоро аз кассаи Кохи Борбад то 10 сентябр бо нархи 20% арзон харидорӣ намоед. Телефонҳо барои маълумот ва дархости чипта 907 50 28 28, 907 59 28 28, 907 79 28 28. Истиқлоли Тоҷикистон фархунда бод. Дастгирии кулли иттилоотӣ маркази продюсерии Ҳамсадо, рӯзномаи оилавии Муҳаббат. Ҳар ҳафта шумо маълумотҳои ҷолибро дар бораи филмҳои ҳомиён ва меҳвари ҳақиқат танҳо тариқи ҳафтаномаи Муҳаббат ба даст меоред. Муҳаббат — бузургтарин эҳсоси шумо. Ба таваҷҷӯҳи мухлисони силсилафилмҳои студияи Ҳамсадо, Ҳомиён, Меҳвари ҳақиқат ва Мисли Юсуф, аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем, ки аз фурӯшгоҳҳо дискҳои голограммадорро харидорӣ намоед. Голограмма ҳам дар болопӯш ва ҳам дар рӯи диск насб карда шудааст. Дискҳое, ки голограмма надоранд, сифати паст дошта, қалбакӣ мебошанд ва аз рӯи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ғайриқонунӣ ҳисобида мешавад. Хариди дискҳои голограммадор барои беҳбудии кори мо ва дар сари вақт дастрас кардани шумо мусоидат мекунад. Аз шумо студияи Ҳамсадо эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки агар шумо фурӯши дискҳои қалбакӣ, яъне беголограммаро дидед, бетарафиро ихтиёр накарда, ба ташкилотҳо ё кумитаҳои дахлдор муроҷиат намоед.